чувство, будто мы равняемся на такие страны, как Туркменистан, Северная Корея, африканские страны, в которых интернет стоит очень дорого. суръати интернет дар тоҷикистон аз ҳама пасттарин дар минтақа боқӣ мемонад. тибқи рӯйхати навшудаи Speed Test Global Index оиди суръати интернет, мутобиқи моҳи январи соли 2020 мавқеи Тоҷикистон ба як сатр поён рафтааст. дар рейтинги навшуда оиди суръати интернети мобилӣ, Тоҷикистон бо суръати боркашӣ 8,198 мегабит сония ва зеркашии 5,04 мегабит сония дар миёни 140 кишвар дар ҷойи 133-ум қарор дорад. аз ҳама бадтарин дар рӯйхат кишвари Фаластин аст, ки суръати боргирии интернет дар он ҷо 6,43 мегабит сония ва зеркашии 2,16 мегабит сония ташкил медиҳад. ёдрас мекунем, ки чунин вазъият дар Туркманистон низ ба назар мерасад. дар он ҷо мисли Тоҷикистон интернети мобилӣ хеле гарон ва суст мебошад. айни ҳол дар Тоҷикистон зиёда аз 3 миллион муштариёни шабакаҳои интернетӣ мавҷуд буда, зиёда аз 80% онҳо ҳадафмандона ё ғайриихтиёр тавассути ба ақидаи мушоҳидон, ҳам мақомоти Тоҷикистон ва ҳам мақомоти Туркманистон нархи интернетро қасдан баланд мебардоранд ва суръати алоқаро паст мекунанд, то дастрасии иттилоот ба мардум маҳдуд гардад. азбаски интернет ягона манбаи пайдо кардани маълумоти саҳеҳ дар ин кишварҳост ва чуноне ки таҷриба нишон медиҳад, имрӯз шабакаи алоқаи ҷаҳонӣ сабаби василае шудааст, ки ба фаъолшавии инқилобҳои оммавӣ алайҳи режимҳои ҳукмравоӣ ва ҳокимҳои диктатор табдил ёфтааст.